ин китобҳои таълимии махсус мебошад ки барои кӯдакони қувваи босирашонсуст ва нобино муқаррар гардидааст. Китобҳо барои хонандагони синфҳои 1-2 буда бо ҳуруфоти кириллии ҳаҷмашон калон ва хатти брайл чоп шудааст. Он ба миқдори 255 адад барои хонандагони комплекс кӯдакистони махсус барои қувваи босирашонсуст ва нобинои шаҳри Хуҷанд аз ҷониби Иттиҳоди маъюбон меҳрбахш тақдим гардид. мо кӯшиш кардем ки шуморо имрӯз ба адабиёту дастурҳои зарурӣ аз қабили масалан китобҳои дарсӣ бо ҳуруфоти брайлӣ ва китобҳои ҳуруфоти кириллии ҳаҷман калон шуморо ақаллан бо синфҳои 1-2 таъмин кунем. Албатта бо ҳуруфоти брайлӣ то ҳатто ба синфи 2 бо пуррагӣ нест, вале мо моҳҳои сентябр, октябр кӯшиш мекунем ки шуморо ба пуррагӣ аз синфи 1 то 4 бо китобҳои дарсӣ чӣ бо ҳуруфоти брайлӣ чӣ бо ҳуруфоти кириллии ҳаҷман калон таъмин кунем. Дар комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирашонсуст ва нобинои шаҳри Хуҷанд айни замон 105 нафар наврасон таълиму тарбия мегиранд. 37 нафар омӯзгарон барои ин наврасон аз рӯи барномаи таълимии махсус дарс мегӯянд. Иттилоъ дода шуд ки китобҳои нави тақдим гашта имкон медиҳад ки хонандагон бе мушкилӣ ҳарфҳои онро хонанду барномаи таълимиро аз худ намоянд. خیلی که معلوم است در کودکستان مکتبی ما 105 نفر کودکانی امکانشان سوست، یعنی بیناییشان سوست، خیره چشم، کج چشم و نابینا تعلیم و تربیت شبانه روزی میگیرند. البته خیلی که دیده استاده تربیت گرندگان ما که بسیاریشان بیناییشان خیلی سوست درجه پست می باشد، با حروفات برایلی کتاب‌های برایلی درس میخوانند که امروز یعنی کتابایی که مثلا با حاضر با پروگرامی نو مخصوص از نشر برآورده شده است، امروز به ما از دوشنبه دسته شده استاده است. بسیار هم به ما خیلی امکاناتی کلان میدهد که خوانندگان ما باز هم با یک خرسندی کلان این تحفه را قبول نموده باوری داریم که در آینده سطح و صفر دانش خوانندگان ما باز هم بلندتر میگردد. خواهی که دانا شوی شخصی توانا شوی گیر مرا من کتاب حکمتی من به حساب گیر زی دستت نبان گشته و برگشته خان. дар маросими супоридани китобҳои дарсӣ хонандагон барномаи тарбиявиеро пешниҳоди иштирокдорон карданд. Дар баробари роҳбарияти Иттиҳоди маъюбон меҳрбахш инчунин намояндагони раёсати маориф ва шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд низ иштирок карданд. иттилоъ дода шуд ки аз ҷониби иттиҳодии мазкур тасмим гирифта шудааст ки китобҳои батиӣ ба таври аудио сабт шуда рӯзҳои наздик дастрасӣ хонандагон мешавад. боз ҳамон ҳикояву романҳо боз ҳамон ғазалиёту масалан гирем достонҳо сабт карда мешаванд ба таври гӯё, вале камакак ба таври муосиртар мо дар amkor.fm приложение мекушоем ва дар он ҷо мо ба ҳамаи хонандагон силкаи ҳамон чиза равон мекунем. шумо танҳо интернет ворид мешаведу анамун силкая яъне ки мечинед шумо ҳамон сабти китобҳои гӯё метавонед ҳам бигиред ҳам гӯш кунед, яъне ки соддатар мекунем то ин ки шумо ҳам сабта кофта нагардед. яъне ки мо китобҳои гӯё тайёр мекунем, аллакай саршудагӣ ҳастанд, афсона бо садои занона аст, ҳикояо бо садои мардона аст. мо аз ҳисоби шахсони нобиную сусбин истифода бурда истодем. барои мо мақсада мо ҳам бо фаъолияти меҳнати таъмин кардани шахсони сусбину нобино, ҳам барои ғизои маънавӣ гирифтани кӯдакони нобино ва сусбин аст. бинобар ин кӯшиш кунед ки аз ин чизо истифода кунем. дар комплекс кӯдакистони махсус барои кӯдакони қувваи босирашонсуст ва нобинои шаҳри Хуҷанд кӯдакону наврасон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суд ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар як ҳафта онҳо 5 рӯз дар муассиса истиқомат мекунанд. дар рӯзҳои истироҳатӣ бошад ба хонаҳояшон мераванд. гузориши уғлои Раҷаб ва Абдумалик Додоев барои барномаи иттилоотии имрӯз.